Алейкум, бародаро. Ин айфон овардагем, бародаро, магазини Акай Сапон, ай ҳамаи дукону, бародаро, арзонай. Ҳамаи модел айфонура дорем. Ин айфон овардагем, бародаро, нӯҳ айфон 13 мондагия, бародаро, нӯҳташ мондагия. Нархиш 1600 сими айфон 13, бародаро. Телефон састаниш пачка, 1600 сомон айфон 13 намедам, мегам, бародаро. Магазини Акай Сапон, ай ҳамаи дукону да, бародаро, арзонай. Оз бо кредит метем, бефоиз метем, бародаро. Тамошо кунед, лайкора бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо дамия ҳамаи модел телефона магазин Акай Сапон дора, бародаро, кӯчаи Баҳор. Кредит метем, бефоиз метем, бародаро. Айфон овардагем, бачаҳо, ки буча я бародар ай 46 микрорайон гуфт, айфон 13 камякин, айфон 13 яка. Марҳама, магазини Акай Сапон, ай ҳамаи дуконда бо арзонай, бародаро. Ина тамошо кунем, любой хел телефона дорем. Алиши болои сум сухтагӣ биёрем, бародаро, телефони пачка пачкатон метавон. Любой модел телефон ҳаст, бародаро, тамошо кунед. Марҳамат, магазини Акай Сапон, ай ҳамаи дукон да бо 500 сими, 600 сими, бародаро, арзоне. Нигоҳ кунем, бародаро, эҳтиёт кунед харидан да, мақсад фа нахӯрем, бародаро. Нарх наво телефонро, бародаро, бифаҳмем. Бародарои ғариб, агар шумо бихарем, 28 шаҳр на вилоят Хатлон доставка бепула, бародаро. Ина марҳамат, тамошо кунед, номераи мо 907 89 18 18. Ҳамаи модел телефон ҳаст, бародаро, тамошо кунед, марҳамат.